салом бинандагони азиз, умедворем ки хушу тансиҳатед. Фарзанд ин бузургтарин сарвати бебаҳо барои падару модар аст. дарди сари фарзанд дарди дигаре барои волидон мешавад. тифлаконе ҳастанд ки бо нуқси модарзодии дил ба дунё омада ба ҳолати рӯҳиву равонии падару модар таъсири нохуб ва боиси нороҳативу сарсонии онҳо мегардад. дар ин барнома тасмим гирифтем доир ба бемории нуқси модарзодии дил бо сармутахассиси соҳавии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурияи Тоҷикистон Абдусодиқ Абдуҷабборов суҳбате дошта бошем. пеш аз ҳама шуморо хушомадед мегӯем ва ташаккур аз он ки даъвати моро пазируфтед. лутфан бигӯед он нуқсе ки дар дили як тифлак ки ҳанӯз дар батни модараш аст пайдо мегардад чӣ гуна нуқс аст ва сабаб дар чи аст ки ин нуқс ба миён меояд? саломат бошед. чӣ хеле ки маълум аст, кӯдакон сарвати асосии ҳар як давлат мебошад. сиёсате ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба пеш гирифтааст, ин ҳифзи саломатии кӯдакон ва сиҳатёбии онҳо мебошад. агар худи нуқсонҳои модарзодии дилро таҳлил карда бароем, барои омили пайдоиши онҳо якчанд омилҳо мебошанд ки сабаби пайдошавии нуқсони модарзодии дил дар кӯдакон дар батни модар сабабгор шуда метавонанд. ин яке аз омилҳои асосии ин гирифтор шудани модар ё ҷой доштани дар модар вирусҳои як гурӯҳи вирусҳои таксоплазмоз, герпес ё ки гирифтор шуданд дар 3 моҳи аввал ба бемории зуком. умуман гӯем агар ҳамон модар агар дорандаи вирусҳои номбар шуда бошад, агар яке аз сабабҳои пайдошавии нуқсонҳои модарзодии дил мебошад. дигар сабаб, дигар омил фоизи паст бошад, ҳам ин оилаи ки аз хешу табор барпо шуданд, хешу табори наздик, ин ҳам яке аз сабабҳои пайдошавии нуқсонҳои модарзодии дил шуда метавонад. дигар чӣ хеле ки мегӯянд ирсӣ, агар ки дар падару модар ё дар авлоди ҳамин кӯдак тифл ягон нафар гирифтори нуқсонҳои модарзодӣ ё гирифтори нуқсонҳои таваллуд дошта бошад, ин сабаби пайдошавии нуқсонҳои модарзодии дил шуда метавонад. худи нуқсон дар 3 моҳи аввали ҳомиладории модар вақте ки пайдошавӣ ё тақсимшавӣ пайдошавии дил ба вуҷуд меояд, сабабҳое ки дар боло зикр карда будем, онҳо метавонанд ба ягон қисме ки инкишоф ёфтани дил ё сохта шудани дил ё барпо шудани дил ё пайдо шудани дил сабаб аст, зиёни худро мерасонанд ва он сабаби пайдошавии ноқис ё нуқсони дил мешавад. барои муайян намудани ин хел нуқсон албатта шароит ҳаст. ин баъд аз 3 моҳои аввали ҳомиладорӣ дар ҷумҳурӣ муддати 2-3 соли охир ба роҳ монда шудааст эхокардиографии дохили батнӣ ки имконият метиҳад муайян намудани ақаллан мураккаб ё номураккаб будани нуқсони модарзодии дил ё ин ки ҷой доштани нуқсони инкишофи кӯдак дар ин ҳолатҳо баҳо додан мумкин. ҳангоми гузарондани ин ташхисот мо метавонем муайян кунем ки оё ҳамин нуқсоне ки дар кӯдак ҳаст бо ҳаёти кӯдак баъд аз таваллуд шудан мувофиқ аст ё не. дар ҳолатҳое ки нуқсонҳои мураккабе ки бо ҳаёт номувофиқ мебошад, ҳамавақт ба падару модар ба волидайн пешниҳод карда мешавад ки қатъ кардани ҳомиладорӣ барои он ки нуқсони мураккаб бо ҳаёти кӯдак номувофиқ агар бошад, ин чизо мо пешниҳод карда метавонем. ташаккур. вақте ки тифл бо ин нуқс ба дунё меояд, дар саломатии ӯ кадом ноҷуриҳоро дидан мумкин аст? ва лутфан бигӯед ки нуқси модарзодии дил як шакл аст ё ба чанд шаклҳо ҷудо мешавад? агар ба чанд шакл ҷудо шаванд, пас нишонаҳои он аз якдигар фарқкунанда ҳастанд ё на? умуман агар нуқсонҳои модарзодии дилро гирем, агар куллан 2 намуд тақсим кардан мумкин. намуди кабудча ё ин ки намуд
و намуди муқаррари сафед. ин чӣ маъно дорад? вақте ки кӯдак таваллуд мешавад дар таваллудхонаҳо, мутахассисон ҳама вақт аҳамият метиҳанд ба рангу пӯсту пардаҳои лобии кӯдак ҳангоми пайдо шудани кабудӣ мебинанд бои шавии хун бо кислород ё чизе ки мегӯянд сатуратсияи оксиген дар хун ҳангоми ҷой доштани кабудӣ дар кӯдак шубҳа пайдо кардан мумкин аст ки нишонаҳои камхунӣ дар хунгариши хун ё ин ки нишонаҳои камхун омадан ба шушҳо ки сабаби кабудӣ ё сабаби паст шудани оксиген дар хун мебошад. инҳо чӣ шикоят доранд? шикоят рӯзҳои аввал албатта нафастангӣ, албатта миқдори нафас зиёд, номеътадил будани кори дил, номеътадил будани функсияи нафаскашӣ, баъзе ҳолатҳо маҷбур мешаванд ки кӯдаки навзародро ба дастгоҳи нафаскашии сунъӣ гирифта барои кӯмак кардан, барои адаптатсияи узвҳо, барои адаптатсияи организм ба ин ҳолати вазнине ки бо гипоксимия вобаста аст, барои коррексия кардан ва барои табобат кардан. вақте ки кӯдак ба хона ҷавоб мешавад, модарон бояд аҳамият диҳанд ки чӣ хел кӯдак худаш рафтор мекунад. моҳҳои аввал, рӯзҳои аввал асоси ин кори ҷисмонӣ ки кӯдак рӯзҳои аввал, моҳҳои аввал мекунад, ин синамакӣ мебошад ки агар ки ҳамин вақти синамакӣ кӯдак ором бошад, бетоқат набошад ё ин ки ин чизҳо бошад, ба шубҳа албатта зарурат нест гирифтан. вақти синамакӣ кӯдак монда мешавад, бисёр бетоқатӣ мекунад, яке аз шубҳа пайдо кардан мумкин ки шояд дар кӯдак нуқсони модарзодии дил бошад ва ҳатман вақте ки ба дармонгоҳҳо, марказҳои саломатӣ муроҷиат мекунанд, ҳамин ҷой доштани ҳамин хел мушкилиҳо ба табибони оилавӣ ё педиатрон ахборот дода шавад ки барои дар оянда дақиқтар кардан ё ташхисҳои иловагӣ кардан барои кӯдак барои муайян намудани нуқсон зарур аст. хуб, лутфан бигӯед ки табобати ин беморӣ бо кадом усул ба роҳ монда шудааст? оё мешавад бо истифодаи ягон доруе нуқси модарзодии дилро бартараф кард? барои табобати кӯдакони гирифтори нуқсонҳои модарзодии дил ки дар ҷумҳурии мо 3 маркази давлатӣ фаъолият мекунад ки имкон дорад ба бисёр намуд нуқсонҳои модарзодӣ ки дар кӯдакон ҳаст, бисёр вариантҳои онҳо кӯмаки худро расонда донанд. албатта як гурӯҳ нуқсонҳои мураккаб ҷой дорад ки гуфтам мумкин дар беморхона ё дар марказҳои кардиоҷарроҳии осиёи марказӣ ягона дар 1-2 ё маркази махсус гардонида шуда ин гурӯҳ амалиётҳо иҷро карда мешаванду дигар ин гуна амалиётҳо аз сабаби мураккаб ва аз сабаби мураккаб буданашон гузаронидан мушкил аст. дар ҷумҳурии мо вобаста аз варианти, вобаста аз намуди нуқсони модарзоди дил ба кӯдакон ва ба волидайни онҳо намуди амалиёти ҷарроҳӣ пешниҳод карда мешавад. ҳар як нуқсоне ки ҳаст, нуқсонҳои нисбатан сабук, ин норасогии септали чӣ хеле ки мегӯянд, намуди сафед, нуқсонҳое ки намуди сафед мураккаб намебошанд, имконияти гузарондани амалиётҳо бе буриш ё ин ки бо роҳи эндоваскулярӣ вуҷуд дорад. ҳатман вақте ки волидайни бемор муроҷиат мекунанд, мутахассисон ҳарду намуди амалиёти ҷарроҳиро пешниҳод мекунанд. мақсади ҳама ин амалиётҳои ҷарроҳӣ бартараф кардани нуқсон мебошад. амалиётҳои ҷарроҳӣ чӣ хеле ки гуфтам бо роҳи эндоваскулярӣ ҳам бартараф мешаванд, бо роҳи амалиётҳои кушода дар шароити хунгардиши сунъӣ, ин мозмонии кори дил, пайваст кардан ба дастгоҳи хунгардиши сунъӣ ва бартараф кардани нуқсонҳо. умуман бисёр фоизи зиёд аст, 80-85% нуқсонҳое ки дар ҷумҳурӣ вомехӯранд, мо имконият дорем ҳозир бо натиҷаҳои хуб
алалхусус солҳои охир амалиётҳоро ба анҷом расонем. агар солҳои пеш мо азият мекашидем аз набудани мутахассисон ё аз набудани дастгоҳи зарурӣ, ҳозир зина ба зина сол ба сол ин мушкилиҳо бартараф шудааст. новобаста аз он ки кадом нуқсон ҳаст, сину сол ё ки нуқсони модарзоди дил ё нуқсонҳои бемории ишемигии дил ё нуқсонҳои пайдошудаи дил, ҳозир дар ҳар як сам мутахассисон корбарӣ карда истоданд, омода ҳастанд ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмаки худро расонанд. ташаккур. албатта мегӯянд илоҷи ҳар воқеае пеш аз вуқӯъ. биёед доир ба пешгирии ин беморӣ ҳарф мезанем. чӣ чораҳое барои пешгирӣ аз гирифторӣ ба ҳамин бемориҳои модарзодии дил вуҷуд дорад? як модар ҳангоми ҳомиладорӣ бояд кадом корҳоро анҷом бидиҳад то фарзанди ӯ солиму бидуни нуқс ба дунё биёяд? ман фикр мекунам ин барномаро ҳам ҷавонон тамошо карда истоданд. оилаҳои нав, оилаҳои ҷавон ва оне ки ният доранд хонадор шаванд, ҳатман пеш аз оиладоршавӣ, пеш аз ба нақшагирӣ ё ин ки пеш аз ҳомиладоршавӣ бояд муоинаи ҳатмии тиббӣ гузашта шавад, гузаронда шавад. ман фикр мекунам дар тамоми ноҳияҳо имконияти ташхисгоҳҳо, лаборатория ҳаст ки барои муайян кардани чӣ хеле ки гуфтем дар боло зикр кардем бемориҳои зуком, ҷой доштани дар бадани модар ё дар падар, герпес, сурхча, токсоплазмоз ва якчанд вирусҳое ки имконияти ин таҳлилгоҳҳо, лабораторияҳо ҳаст, муайян кардан дар кор ҳангоми ҷой доштани титри баланди ин вирусҳо беҳтараш аз ҳомиладоршавӣ ё валодатшавӣ худро як вақти муайян худдорӣ намуда табобат кардан дар кор, миқдори вирусҳо, миқдори онҳоро паст кардан дар кор. ин имконият метиҳад як сабаб, як омиле ки нуқсони ҷой доштани ё пайдошавӣ ва пайдошавӣ нуқсони модарзодии дил оварда мерасонад. мо ин омилро дур мекунем, аз ин мушкилӣ дуртар мешем ва эҳтимолияти кӯдаки ё тифли солим ки оянда ба хизмати падару модар, ба ҷамъият, ба мамлакат, ба давлат бисёр аст, ба дунё омаданаш мумкин аст. ташаккур. сипосгузорем аз он ки вақти хешро дариғ надошта бо мо пайвастед. мо дар фаъолияти шумо бароро комёбиҳоро таманно дорем. бинандагони азиз, ин ҷо расидем ба фарҷоми барнома. тансиҳат будани шумо орзуи ҳамешагии мост. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед.